Мейрайба. Фирмаи Рециклен. Чӣ хеле ҳаминҷа як квартира снимать кунем, она шава бара барои жить. Просто ба ҳамин барои 2 рӯзаи Новый год. Ҳа, 20 ҳазорӣ метиҳем, нормально. Охирун хунаш мондагия, бояд моро битиянаш. Ине распродажа, последний квартира. Диде? Фирмаи Рециклен. О, ката девушка. Она квартира на ҷада дута тоҷика. Якҷо. Ина ҷада чиз дига маса ката. Инҷа дута тоҷик зиндагӣ мекунад, ду духтар. 3,5 соат чид, ай пеши, ай центри город пой пиёда омада издем. Аҳ, неки бирасем она шава бара. Чӣ хели городи падарае ки Яха мичкиласа. Ин ҳами хунаҳоро ди, инҷа пишака ба наместа. Пишака банди намеша, наместа. Айна ҷо ширинӣ буда, торт, пор, мор, ҷор, пор, ҳама чиз дошта. Сурат шази. Ин